салому дуруди гарми бепоёни хидмати шумо дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 14 октябри соли 2025 навори автомобилҳо кардам баҳри шумо. ҳамаи кадом вақте ки ман навор мекунам бардор азиз дар ютуб мепартом, дар аблошка чизе бошад дар ҳақиқат ҳаст. хоҳишмандам ҳаррӯза пайгирӣ мекунем. меҳмонҳо нав омада бошен, як донаи лайк ва ҳатман подписатсия кардана фаромӯш накунед. чунин рекламаҳои зебо дар канали мо вомехӯрад. барои реклама кардани мошинҳои худ, барои зуд савдо кардан ба рақами мо муроҷиат кунед. бардор Авто ТВ дар хизмати шумо аст. нафароне ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дошта бошен, ширкати грузоперевоз ки акаи Хуршеда тавассиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш қадом баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд. бачаҳо, борҳо бурда мешавад. душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Моминобод, Восеъ, Ҳамадонӣ, Шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хуросон, Фархор, Фахрободу, Калхозободу, хулас ба тамоми самтҳо борҳоро рӯй мекунанд. мегзарем ба эълони аввал мом дӯстон. чунин мошин ки ба мо равон кардан, ман ина баҳри шумо пешкаш карда истодам. касоне ки мақсад дастон бираса, агар маромат харидорӣ кунед. Toyota Rumion бардоро айни ҳол дар шаҳри Душанбе аст. савол бутен ки ака дар ҷои Душанбе бошаме? дар 7 километра бардоро. ҳамин автомобил дар 7 километра айни ҳол қарор дорад. солаш 2008 бензини газ дорад. 85 000 сомонӣ. аками қам мега акамон 85 та гуфтеса, не ки аз номи канали мо агар занг занен муомилаи хуб карда меша. бардор азиз, моторш 1.8 фарқ кеса хай. коробка бошад автоматика. коробка автоматика бардор. Toyota Rumion. рақамҳои 919 01 54 82 маромат занг занед. 192 000 пробег дорад. мошин зури бадай, кондитсионер дорад, печкашам ҳаст бардор. камрасходай, кондитсионер қатъи. хуб, маромат касоне ки харидор бошен, агар масъалаи мотор, коробка, хадои ёшта бардоро, ман яне ки дилтон дур нарава. ҳуҷҷатҳоам омода, фақат маромат ки харидоро. эълони дим мегзарем дӯстон. эълони димон бардоро Opel Astra F, яъне ки Astra F Sedan дар ноҳияи Фархор аст. айни ҳол ба мо сурат гирифтан, равон кардан. ина марҳамат, ман бари шумо пешкаш кардесам. дар центри район шай ами Фархор аст. 95 сол, мотор 1.6, коробка боша механика, бензини газ. 32 000 ака айни ҳол гуфта истодан, не ки боз муомила мешавад. тамос гиред тариқи WhatsApp рақамҳое ки ду рақам гузоштагӣ аст ба +992 48086 287 ё ин ки +750 418 6179. то охири сола ҳуҷҷат дорад. як соли дигар танировка, чашкош 100% гарантия метавад ки 1 грамм варид надор бардор. эълони дигари, эълони сеюмон Opel Vectra A, айни ҳол дар ҳамин шаҳри Хуҷанд аст. ҳамин Хуҷанде бардоро. 90 сол дар Хуҷанд 15 500 сомонӣ айни ҳол гуфта истодаанд ака. бензини газ, коробка бошад механика, мотор 1.6. рақамҳои 928 70 97 97 маромат занг занед. дар баъзе наворҳо бардоро хайка навичок бидам, чихелай хотири рӯи комменти шумо гуфтем ки музикаша беги парто. агар навормон бе мусиқӣ хуб рафта истода боша, агар ҳатман лайкҳоро бизанед, дар комментария фикри ақидаи худтонам бинависед дӯстон. ба эълони чорум мегзарем. боз як тайга Astra F, айни ҳол дар шаҳри Душанбе аст. яъне солаш 1993 24 000 сомонӣ нарх. бардор як гаптон мегум, бениҳоят қимат аст. ман ми гапи ҳаққа задана дӯст медорам хидмат. ин бардоро 93 сол ака на самом деле қиматай. дар Душанбе 24 000 сомонӣ. мегӯй ки агар ин мошин депо боша, агар
бензини газ мотори 1.6 коробка механика. Рақамҳои 203 41 охириш 4 маромад занг бизанед. состояниеш хубе мега ака роз гап бовариам надорам. ҳуҷҷат надорам. ҳуҷҷат надошта бошад дар кор нест. хайки бардоро гузаштандак. байлони панҷум мегзарем. любителои ваз, любителои 0 ваз 21 099 лада ваз. любителош агар ҳамин ҷа бошен, анаира нарх бигам мешава. анаира бигам тойча мешава бардоро. дар ваҳдат аст, дар ваҳдати хидмат. 2004 10500 сум. Да моҳа айлик 10500 сум бардоро. бензини газ мотори 1.6. ҳамин автомобиле ки бардор азиз қиматбаҳо ҳам набошад, кортон агар буд кунад автомобили хуб аст. рақамҳои 96 96 44 00 маромад занг бизанед. ҳолати миёна ягон чашкаш пусидагии краскакаги надорад. хулас гап химонда маълумотро хоҳишмандам занг зада пурсон шавед. байлони дигар мегзарем дӯстон. ваз 2115 бача ваз 2115 чӣ хеле ки хитон дидан аблошкаи навора. дами душанбе бардоро. дар шаҳри душанбе аст. нархаш 11500 сомонӣ. 11500 сомонӣ. салонш аллакай ба хишми маълум. баъзе мошинаро бардоро мебинӣ бовар ки агар ҳайкинидия базиша не. бензини газ мотори 1.6 коробка механика. рақамҳои 917 охириш 46 маромад занг бизанед. рангаш нақрагин. ака ҳолати хуб да қарор дорад мега аква не ки ростия аз наздик рафта бо усту дидан дар корай. мегзарем байлони ҳафтумон. боз ваз 2115 дӯстон. ин бошад айни ҳол дар ҳамаи клуби бостонии хидмон қарор дорад дар клуб ҷон. 2003 солаш. 2003 сол ана 13000 сомонак нарх. 13000 сомонак бардоро. бензини холли. мотор 1.7 механика коробка. рақамҳои 985 49 49 охириш 39 марҳамат занг бизанед шербачаҳои клуби. бардорои клубда марҳамат дер накунед. ҳуҷҷат надоране ки рақамҳош айни ҳол транзит аст. бардорон занг занед. ҳамон шахсое ки мақсад гуфта истодааст харидор бошад агар. эълони ҳаштум мегзарем дӯстон. лада ваз. бовар ки агар ҳами сурати иш ғайр аз ин бояз як тега аста. ҳамин се сурат дора. аз ҳамин сабаб ҳамин сеташа гузоштам. аз ин зиёд сурат надора бардоро. иам ваз 15 дар ваҳдат аст. 2005 солаш неки ҳолатш бениҳоят хуб. аз сабабе ки яъне ки маблағ дар кор шудааст мега савдош мекунам. агар на мега мошинчо хубай ягон дар надора. 2005 сол дар ваҳдат 21000 нарх. бензини газ мотори 1.8 механика. рақамҳои 972 96 99 66 маромад занг бизанед. телефон кунед акада харидор боше набоше маромад занг бизанед. харидор меша ҳатто. бардор акни ё кунед хандатон нагирам. ваз 2115 2005 душанбеда 13500 сум. бензини газ 1.6 мотораш механика. 4 диска балони нав галчка окей. хадои хуб майла. краска нав. коробка нав. пусидаги надора, аккумулятор надора. губкаватка агай ҳуҷҷат надора, утилизатсия надора. бардора ами моторш кам кам дуд мекуна. мошин мотор кам кам дуд мекуна. хандатон нагира шербачо. дарди мошина яъне ки гуфтан ин бениҳоят хуб аст. пилси кори мо. сурош ҳаме фуршум мега шахсе ки мошина бифаҳма агар боз кори электрикиша усша боз мебинед хитон. ба даҳумин эълон мегзарем дӯстон. боз ваз 2115 любителои ваз илтимос ҳамин видеоро тамошо кесен якта лайкора бизанед. аз шумо ҳеҷ чиз намеравам. меҳмоно ҳатман подписатсия кунед. наворҳои хуб насиб бошад дар пеш аст. як рӯз не як рӯз ва таби дилтона мошин мебардоро. дар исорай 14500 сомонӣ бензини газ мотори 1.5 не. механика рақамҳои 0033 бо 33 4802 маромад занг бизанед. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. на хаду алиш ҳам мешавам. боқи маълумот тариқи телефон
пешниҳод кинен, мега вариантора суҳбат мекунем сари як пиёла чой ё ин ки дар болои лабовои автомобил. Элони 11 мегзарем. Любителои дайвотико. Бовар кунед, агар ами ова фреб ка бугӯй ки нам бензинаи мошин рафтаан мегира, бениҳоят камразхӯдай дака. 96 сол айни ҳол дар Иста равшан аст. 17000 сомонӣ бача. бениҳоят қимат. Бензини газ, мотор 08 ягам не, мотор 08. Механика рақамои 987 39 91 00. Краскаш сирхари. Бонувон краскаи сирха дӯст медорем шумо. Яъне ки касе агар бага ки машинча мегирам ҳам мекунам, не ки бардоро барои такси нест. Турбина надора. Агар бигӯен ки ака турбина чие, дар комментария мегап побназим, ма ответша метонам. Байлони 12-мон мегзарем шербачо. Подписчикои муҳтарам, бениҳоят эҳтиромтон мекунам рости гап. Mercedes-Benz C-Class солаш 2001 дар Душанбе. Нархаш 40000 сомонӣ ака бинен. Бензини газ мотор D. Коробка бошад автоматика. 2001 Mercedes C-Class авардоро. хуб, ана састааш бениҳоят хуб. мотор коробка хадавои дар ин масъала бардор ҷонои ман ва подписчикони муҳтарам, дилтон дур наравад. Агар ки дилтон дур рафт, қатитон ҳатман усто барин. Усто. ба анҷоми барнома расидаем. хоҳишмандам лайкчои бесплатни хитона фаромӯш накунед. ҳатман дар канали Авто ТВ подписатсия кунед. дар канали мо хонаҳо ва мошинҳо, яъне ки ба реклама гузошта мешавад. агар бошад хона, агар бошад мошин, квартира, техникаҳо, молу маҳсулотҳо, метавонед ки дар рақамҳое ки рӯи наворда ма гузоштам, бардор азиз, WhatsApp, имо, Telegram ҳаст. ҳатман муроҷиат кунед. Авто ТВ дар хизмати шумо аст, подписчикои муҳтарам. то қадри имкон дастгиритон мекунам. бетараф набошен. ташаккур мегӯм, то ҳамин дам бо ман будед. навора тамошо карден, ман аз ин миннатдор. то наворҳои оянда, худованд ёру мададгори шумо бошаду паноҳтон ба худо.